дарси дуюми ҷамъ ва таҳриқ касрҳои махраҷҳои ҳарфиро дида мебароем. Якчанд саволи дигаргун ва камтар мушкилро дида бароем бо як бор дигар. чӣ ки мебинед, дар инҷо мебинед се каср дода шудааст. Махраҷҳо барои якҷоя кардан, барои ин амал махраҷҳоро бояд якхела кунем. чӣ ки мебинед, ҳар се ифода махраҷҳо ҳархела аст. Барои ҳамин барои махраҷи якум мо кадом махраҷҳоро медиҳем? Махраҷи дуюм ва сеюмро. ба махраҷи дуюм мо метавонем x ҷамъи 1 ва x ҷамъи 5 ва ба охиронаш бошад x ҷамъи 1 ва x ҷамъи 3ро махраҷ медиҳем. ва биёед нависем чӣ мешавад? 5 зарби x ҷамъи 3 x ҷамъи 5 минуси 3 x ҷамъи 1 x ҷамъи 5 минуси 1 x ҷамъи 1 ва x ҷамъи 3 бахшиш. ва ҳама инҳо бо махраҷи умумӣ x ҷамъи 1 ва x ҷамъи 3 x ҷамъи 5 мебошанд. метавонед қавсро кушоем ё амқимонем. акнун мо бояд суратро содда кунем. биёем фақат бо сурат озӣ кор кунем. махраҷ иваз намешавад. дар инҷо агар фақат суратро аз нав нависам ва қавсҳоро кушоям чӣ мешавад? агар як бора нависам, биёем ки биёем қавсҳоро кушам, ин мешавад x квадрат ҷамъи 8x ҷамъи 15 минуси 3 x квадрат ҷамъи 6x ҷамъи 5 минуси x квадрат ҷамъи 4x ҷамъи 3 ва ин баробар мешавад, баробар аст ба 5x квадрат ҷамъи 40x ҷамъи 75 минуси 3x квадрат минуси 18x минуси 15 минуси x квадрат минуси 4x минуси 3. акнун ифодаҳои якхеларо содда кунем. 5x квадрат дорем. 5x квадрат минус 3x квадрат ва минуси x квадрат. ин мешавад ба x квадрат баробар. баъд x дорем, 40x дорем, минуси 18x ва минуси 4x. ин минуси 22 мешавад. 40 плюси 18x мешавад. ва баъд ададҳоро 75 дорем, минуси 15 дорем ва минуси 3 дорем. ин 60 мешавад. 57 ҷамъи 57 мешавад. ва агар дубора барои навиштан сурат ҳамин мешавад. оё мо инро ба қавсҳо ҷудо карда метавонем ё не? барои содда кардан ва поён чӣ мешавад? x ҷамъи 1 x ҷамъи 3 ва x ҷамъи 5 навишта метавонем. боз як савол дида бароем. нигоҳ кунед, як савол ҳаст. дар инҷо махраҷи дуюм маълум нест, лекин дар инҷо дар давоми амалии кор бо кадом ифодаҳо зарб кардагиам. масалан чӣ хел бинем? дар дуюм ифода мо чӣ медиҳем? барои махраҷҳои баробар кардан ду ҷамъи x-ро медиҳем ва ин ифода дар инҷо мавҷуд аст. якумашро бинед, x ҷамъи 3 ва x медиҳем, яъне махраҷҳои баробар кардан. барои ин махраҷи x минус 3ро додам ва ин маълум мешавад ки махраҷи дуюм x минус 3 аст, ки ин аз якум ифода мо фаҳмидем. ва махраҷи умумӣ чӣ мешавад? ду ҷамъи x зарби x минуси 3 ва ин қавсро шумо кушода метавонед.